ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. Имрӯз мо дар бозори Корвон ҳафтум дарвоза рафтем, ҳамёра сиёмка кардем, чизои навинка, киртои навинка. Марҳамат, пешай тамошо кардан марҳамат лайка бимонед. Ин ҳами киртои навинкае ки нав омадагиян, ламиражои тоза, нархшон 150 сомон дона. Марҳамат, то размери 52 анами чизе ки шумо дидестен, то размери 52 доранд. ана бо размерҳои калонтар шоз бо ман нишон метам. Анаи дита навинка ҳай, анаё то размери 58 дора. Ина бинен навинкаҳое ки то таҳша ман нишон додистам шуморо, то 58 размера. Инами дита навинка омадагиай медроен дарвозаи ҳафтуми бозори навда медроен. Тарафи дисти рост нигоҳ карда меен, ҳами дари прамой дай. Прамой ҳами дар қати прамой меен, ин ҳами 150 сума инаиё ҳан. Инаи дитае ки аввал даан, ҳамаи ҳамиё 150 сомон расветкош, 4 та расветка дора. ина марҳамат бибинед, ё ламиражои якимсол қат кардагиян. چلو چهار سر می شود تا 58 مرحمت 150 سومن. بعد آدمایی که ما در کامنتاری می نویسین جالب میکنه که من رفتم نیفتم، شما ویدیو را تا آخرش گوش کنین میفهمین. من هم ماشتا گپ میزنم که همین گجودا نیستای. بعد بزرگ آپتویای ما رفتیم نیفتیم بود میشوه. این همین روز هست پگا نیست. این همین راستی نوینکاش تو размери 58 нами дита инами нави навш анамион киртои нави ки бузург омад то 58 ҳастай. касе ки дер мекуна аптовия хафа нашава. ин ҳами имрӯз меёрам ҳам бора ма худам мерам пагашта харидани ҳамун чиз нест. баъд менависен ки шумо хел кор мекунед, мора гап задед, мо рафтем, мора ахмақ кардед. шумо ахмақ намешин. шумо бифаҳмед ки пешай рафтанатон иҷа бозори аптовияй. рафтани шумо мо вазифамон гуфтанае ки шумо ина марҳамат бирен. ина ҷои арзонаш ҳамиҷай. ина марҳамат бибинед 150 сомӣ ин ҳамиҷада дона метан бо касе ки аптови мегира арзон мекунанд. ягон киртои духтагии ламираж, баъд бамбук ҳам ҳастай. на марҳамат, касе ки дар канал меҳмонай обуна шава, ма вазифаи ма чизои арзона шуморо нишон доданае ки биёвен бигирен. баъзеш ҳастай магазино ҳами прилавкора, ина як бори дига бигум, прилавкор рақам надоранд, рият доранд. рият ина ма ҳам централни сиёмка кам бе риядай. рақам надоранд прилавкои ҳами бозори ҳафтум рият, ҳафтум бозори Корвон, бозори навш ки шумо бирен айрӯи рақам биковен биёвен. ҳафтум рафтем бисёре ҳами чизо, ҳама чизо ин ҳами навинко, ина беҳад фасон барои ҳами шумо ма сиёмка кардам, партофтам ки шумо чизои нава чӣ кунен. ина ин дитае ки ҳами навай 180 нархаш, дигаш баъд 150 рафтан мегирам. боқӣ сарбаланд бошен, обод бошен. видеои нави морам тамошо кунед. оянда бо видеои нағз мешава, паго тамошо кунед. саломат бошед.